Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hamma kasa xush omadin. Alloh mehribon hammatun nigah bosha. Клуб астай ҳамин ҳафта як 20 билети баҷогӣ дорум. 5 мазори. Каседа ки билет дар кор боша да ман занг занен. Ҳамин ҳафтада 5 мазори билет аст. Ва билети дига минтақаҳо арзон метавонем шуда. Мисли ҳар вақта наҷа барои бародаро, барои одамое ки дар паспортошон ҳарфи ме наистад, як ме мужик мегам. ин номерои ман барои бародаро. Ин номеро барои апау хоҳаро, барои одамое ки худшон аз зан ҳис мекунанд, барои ин одамо, барои апау хоҳаро. фаҳмидед мақсади гапи мана? одамое ки бояд иҷа занг занед, дар иҷа занг назанед ки яки баъд ман ягон гап безебто мегӯм, баъд хафа мешед. баъд ба ӯ бародару апау хоҳарое ки билета ай дига ҷо мехарен, кидат мешавен, ай мошеннико мехарен. Ман откритий гап зам, билета ай мошеннико мехарен, кидат мешавен, да ман занг назанед. Ман дига ответера бас карагим, мошеннико шуморо ки фреб мекунанд, айби ман нестай, айби шумо худтонай. барои Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигоҳ боша. Ин пишаки ҷое ки ман видео кунам мебия бешуда. Маркиза тиха сидед, и всё, и больше ничего не делать. Амида каседа ки билети клуб дар кор боша, билети клуб 5 мазори да ман занг занед ва дига ҷорам билетоша мебинем. Ободу сарбаланд бошед. Ман дар хизмати шумо. алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. барои тамоми подписчикони канали бародари тоҷик, беҳтарин хушхабар барои ононе ки нияти зиёрати Каъбатуллоҳро доред. мо компания ҳаҷ умра центр алҳамдулиллоҳ ҳар моҳи 6-7 барномае дорем ки ҳам шаҳрвандои СНГ ва ҳам шаҳрвандои Россияро ба ҳаҷи умра равон менамоем. нархҳои мо беҳтарин ва аз барои шаҳрвандои Русия аз $1200 сар мешаванд ва барои шаҳрвандои Тоҷикистон аз $1500 ва зиёд вобаста аз барномаашон. беҳтарин фурсатро аз даст надиҳед. ба худ, ба ёрон, ба ё рафиқон, ба падару модар ҳама бирасонед ва беҳтарин нархҳоро барои ҳаҷи умра аз они мо как бы дастрас намоед. ва мо барои шумо беҳтарин шароитҳо ва беҳтарин нархҳоро кафолат медиҳем. дар номерҳои рӯи экран занг бизанед. иншоаллоҳ мо дар хизмат